яке қаҳрамону дигаре бадкор. Ин чиз дар футбол ҳам ҳаст. Дар бозиҳо ҳам мо бисёр шоҳиди ҳилагарию найранги бозингарон мегаштем, аммо на ҳамаи он ба чашми мухлисон менамояд. Аз Килиан Мбаппе оғоз мекунем ва мебинем ки чӣ кардааст. Замоне Мбаппе қаҳрамони ПСЖ буд, вале суханони охираш оиди дастаи парижӣ ӯро ба чашми мардум бад сохт. Баъди эълони оне ки бо даста шартномаи нав ба имзо намекунад, Мбаппе аз ҷудошавиаш аз ПСЖ огаҳӣ дод. 6 футболбози ПСЖ ва президенти даста Ал-Халайфи оиди ин гуна амали Мбаппе шикоят овардаанд. Илова бар ин собиқ директори варзишии даста аз ин ҳолати кор огаҳ карда буд. Ӯ қайд дошт ки ба фоидаи ПСЖ мешавад агар Мбаппе тарки даста кунад. Акнун ҷудошавӣ баъди ба тури пеш аз мавсим шомил нашудани Мбаппе боз ҳам ба ҳақиқат наздиктар шуда истодааст. Ҳамин аст аз қаҳрамон ба бадкор шудан назди мухлисон. Факт ҳамин ки ӯ ягона ҳамлагари дар ин ҳолат будан нест. Левандовски ҳам ҳамин вазъро дошт. ӯ муҳаррики асосии Бавария барои 8 сол буд. шоҳкориҳои ӯ дар даста бо негатив анҷом ёфт. Роберт изҳор дошт ки худро қавӣ ҳис мекунад ва дар Мюнхен наметавонад ҳунарашро пурра истифода барад. ин гуфтаҳо байни футболбоз ва даста муносибати сарде овард. нофаҳмоӣ бо сармураббӣ сабаб шуд ки пинҳонӣ бо Холланд гуфтушунид кунанду Левандовскиро аз даста гусел кунанд. дар ҳар як интервю Роберт қайд мекард ки мехоҳад аз даста биравад ва ин ҳолатро бисёр бад сохт. баъди шомилшавиаш ба Барса, мухлисони Бавария ва даста ӯро ҳамчун хиёнаткор медонанд. гузариш ба дастаҳои бузурги рақибро дар ягон замон мухлисон намебахшанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Жоау Кансело вақте ки ба Бавария иҷора рафт, дар Иттиҳод ӯро бадбинӣ мекарданд. манбаъҳо хабар медиҳанд ки Пеп аз рафтори бозингар розӣ набуду ӯро оҳиста оҳиста ҷавоб додан мехост. дар Манчестер Кансело рушди бузурге дошт. ба ҳамин хотир рафтан ба Бавария ӯро ба чашми ҳамагон ҳамчун хиёнаткор сохт. баъдии кор ҳамин ки ӯро ҳатто дар ҳайати асосӣ ҷой надоданду Бавария шарти хариди бозингарро иҷро накард. акнун Сити ба ӯ вақти бозӣ пеш аз мавсим дода истодааст ки савол мешавад оё Жоау боз қаҳрамон мешуда бошад ё не. баъди аз Арсенал рафтани Обамянг мухлисон розӣ набуданд ки дастбанди капитанӣ ба Ҷака бирасад. Обамянгро мухлисон хело дӯст медоштанд, аммо Артета ӯро аз вазифаи капитанӣ озод кард, зеро Обамянг дар даврони ковид хостааст ки ба худ татуи холкӯб кунад. он лаҳзаҳои бадтарини ҳунарнамоии Обамянг дар Арсенал буд ва ӯ ба хулосае омаду дар охирин рӯзҳо ба Барселона пайваст. касе гуфтаам наметавонист ки бозгашти дубораи Роналду ба Юнайтед хатои бузургаш дар ҳаёташ мешавад. дар бозиҳои нахусташ Роналду ҳамчун қаҳрамон ном бароварда буд, вале мушкилиҳо бо сармураббӣ ва интервюи ғайриоддӣ бо Пиерс Морган, ки оиди мушкилиҳои бузурги Юнайтед гуфта буд, сабаб шуд ки оқибат ӯ ва даста ба ҳам зананд. рафтори Роналдуро аксарият хиёнат ба даста хонданд. Погба ҳам дар театри орзуҳо ҳамин ҳолатро дошт. Погба хатмкунандаи академияи Юнайтед аст ва соли 2011 таҳти роҳбарии сэр Алекс Фергюсон дебют карда буд. соли 2016 ӯро ҳатто муддаии тӯпи тиллоӣ низ меномиданд. дар Юнайтед ӯ бештар ҳамчун лидер муносибат мекард, аммо оқибат даста нахост ки ҳамкориро идома диҳад. Погба ин кори Юнайтедро хато хонд ва гуфт ки чаро пеш аз анҷоми шартнома барояш пешниҳоде накардаанд. ҳамаи ин рӯйдодҳоро Погба ҳатто дар филми худ алоҳида қайд карда гуфтааст. аз ӯ қаҳрамони бузургеро дидан мехостанд, вале ҳеҷ чизро надиданд. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бошед. хайр.